мавриди ба қайд аст ки варзишгароро мо ба таври индивидуалӣ нигаҳ мекунем, яъне аз 12 то 14 витаминҳои алоҳидагӣ доранд, баъд аз 15 16 17 витаминҳои алоҳида мешаванд, чунки ҳар як витаминҳое ки мо барои варзишгаро дода чӣ мекунем, барои суставошон, яъне барои рагу пайҳошон, барои системаи дили рагҳошон, барои зиёд кардани тобоваришон истифода мебарем. ва ба ғайр аз он ки мо витаминизатсияи варзишгаронро мегузаронем, дар як ҳафта маҳси бадан ва ҳаммоми умумӣ мегузаронем, ки то ин ки варзишгарони мо ҳам аз ҷиҳати физикавӣ ва аз ҷиҳати тобоварӣ хеле хубтар гарданд. ва мо умед мекунем ки варзишгарони мо результатҳои нағз ба мо нишон медиҳанд. инҷо витаминҳо ҳам барои зиёд намудани калтсия, барқарор кардани магния ва витамини B6 мультивитаминҳо мегузаронем ва барои дилу рагҳо бо маҳз витаминҳое ҳастанд ки барои варзишгаро дода мешаванд. Так яъне байни умма равғани моҳӣ низ меноманд барои системаи дилу рагҳошон, глюкозамин барои рагу пайҳошон. И ҳатман сину соли варзишгар ба инобат гирифта мешавад ва чӣ хеле ки ба истилоҳ мегӯянд, витаминизатсия низ периодизатсия дорад, яъне як мавсими муҳим дорад ки дар ҳамон вақт мо ин витаминҳоро истифода мебарем. Так аксарияти одамо хиёл мекунанд ин чизҳо допинг аст, не ки ин чиз нодуруст аст. Ино витамин ҳастанд. Витамин одами солим низ витаминҳо истифода мебарад, лекин варзишгар аз сабабе ки ба таври профессионалӣ, яъне омодагӣ ба мусобиқаҳо мебинанд, як периодизатсияи муҳима дорад. Яъне мо ба се қисм тақсим мекунем. Вақти барои физика кор мекунем, барои функсионалка кор мекунем ва барои барқароршавӣ кор мекунем. Ва вобаста ба ҳамин тартиби додани витаминҳо мо ҳар як витаминҳоро ба ҳар як варзишгар вобаста ба қаду вазну, вобаста ба ҷинсаш дуруст мегардонем. Так не одамо хиёл мекунанд ки ё допинг ҳастанд. Допинг тамоман чизи дига аст. Вай аз тарафи кумитаи зидди допингии ВАДА унҷо список доранд, яъне маҳз ҳастанд дороҳое ки таркибашон чизҳое ки манъ шуда ҳастанд ва мутаассифона яке аз ҳамун намудҳо витамини гурӯҳи Б, як қисматаш ки перед соревновательный период подготовки, агар ба истилоҳ гӯем, ҳамун чиз иҷозат дода намешавад, чунки вай чизҳо аз вобаста ба намуди витамин аз 3 моҳ то 1.5 сола дар организм ҷой гирифтанаш мекунад. Аз ҳамин сабаб маҳз бобати ҳамин масъала мо тренингҳои зидди допингӣ гузарондем, бо Софи Мюллер сертификат гирифтем ва аз ҳамин сабаб мо эҳтиёткорона витаминизатсияи варзишгаронро мегузаронем, то ин ки ягон компоненти чизҳои манъшуда дар организми онҳо нағалтад. Тамом бачаҷон. Гитта бачаҷон. Касоне ки алака вазношон аз 2 кило зиёд аст, уже диетаро сар кунед. Мара ҳичи нагуфтам. То оғози мусобиқа алакай рӯзҳои бениҳоят кам мондагӣ, яъне 2 ҳафтаи дига мондааст. Омодагии мо бениҳоят хуб аст ва мо умед дорем ки варзишгарони мо байни чанд давлати дунё парчами моро боло мекунад ва айни ҳол
мо кӯшиш ба харҷ дода истодаем ки варзишгарони мо ягон осеби зиёдатӣ нагиранд, осеби ҷиддӣ нагиранд, ба пуррагӣ барқарор шаванд. вазнҳои онҳоро коррексия карда истодаем, яъне касоне ки вазни зиёд доранд диетаҳошона мо аллакай ба инобат гирифтагӣ ҳастем ва касоне ки вазнашон кам аст тавассути хӯрдану тавассути витаминҳо вазнҳои онҳоро низ барқарор карда истодаем ва дар ин муддати кӯтоҳ айни ҳол варзишгарони мо ягон осеби ҷиддӣ надоранд, ягон аз ҷиҳати ҳам ҷисмонӣ ҳам аз ҷиҳати психологӣ хеле хушрӯ омода шудаанд.